дастаҳои мунтахаби тоҷикистон ва ҳиндустонро истиқбол мегирем. Дар майдони Талко аренаи шаҳри Турсунзода мо як набарди бисёр ҳақиқӣ ва ҷолиби футболиро бо иштироки ин ду тим хоҳем дид. таъин шудааст. ҳайати дастаи мо дар хати дарвоза Рустам Ятимов рақами 1, футболбозони хатти дифоъ Ваҳдат Ҳанонов. ҳайати дастаи мунтахаби Ҳиндустон барои мо пешниҳод мешавад. Дарвозабон рақами 1 ва ҳамзамон капитани даста Гурприт Сингҳ Сандҳу, Шанкар Бҳеке, рақами 21 Нихил Пуҷари. Осиё дошту тавонист ба ин мусобиқа роҳ пайдо кунад. Ин аввалин бозӣ аст барои тими миллии кишвар ва умедвор мешавем ки сиёди нави мураббиёни дастаи мунтахаб инак даъват гардид ва боз ҳам дар ҳайати аввалия ба ӯ имконият медиҳам. Инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд ва пеналти. Бале, хатои бисёр дағал буд аз сӯи футболбози ҳиндустонӣ мефаҳмонад ки онҷо воқеан ҳам хато буд ва қоидаи бозӣ бисёр дағалона. иҷозат дода шуд. зарбаи ӯ ва бисёр дақиқ. тавре мо шумо мебинем рост ба марказ, аммо хело ҳадафмандона зарба мезанад ба марказ. пеналтиро бехато иҷро кард. албатта каме баландтар рафт зарбаи ӯ. хавфу хатар дигар вақти озмоишу санҷишҳо нест. бояд ҳама тайёр бошанд дар он гуна лаҳзаҳо. вазъияти хатарноки навбатӣ бо иштироки бозигарони ҳиндустон. айни замон яке аз унсурҳои бисёр муҳими пайдо кардани имкониятҳои голзанӣ ҳам ба ҳисоб меравад ва бубинед айнан дар талоши ҳамин гуна фурсат ҷӯии худ бозигарони ҳиндустон аз дастаи Псим Макасари кишвари Индонезия. бубинед чӣ гуна вазъияти хатарнок дар ҷолибтару мухлисон интизоранд. инҷо боз як ирсоли дигар ва бубинед ки ин бор акнун Рустам Ятимов боз ҳам наҷот мегирад. идомаи ҳуҷумро мебинем. вазъияти хатарнок аст. инҷо чӣ фурсате! мо ба пурраги як ҳуҷуми ҳарифро бартараф накарда онҳо имконияти дуюмро дар навбатчиёв бозӣ доранд. инҷо фурсати бисёр хуби идома додани ҳамла пайдо мешавад ва зарбаи задаи шервонӣ натиҷа надод. табрез боз як партофти дигарро равон мекунанд. дар қабати дуюм футболбозони мо хуб бозӣ мекунанд. зарба бо сар ҳам инҷо паси шервонӣ инҷо ба ҳам дасташ. инҷо идомаи ҳамла ҳам бисёр ҷолиб аст бо иштироки футболбозони мо. дар лаҳзаи қаблӣ умуман офсайд набуд. инҷо шервонӣ вазъияти хатарноки навбатӣ ба миён меояд. фурсати зарбазанӣ дар ниҳоят идомаи ҳаракатҳои ӯ ва зарба мезанад. инҷо салоҳият аз майдон шояд будани ӯ зарурам ҳаст. инҷо партофти бисёр олӣ ва ҳисоб 2-0 мешавад. меҳрубон Каримов ба задани олӣ дар дохили ҷаримагоҳ бозӣ кард. таваҷҷӯҳ кунед. ирсоли туп сурат мегирад. ӯ умуман дар ҳолати офсайд набуд. аз қафо ба мавқеи ӯ бештар дар нақши дифоъгари марказӣ ҳам бозӣ мекард. яъне барояш ҳеҷ мушкилие пеш намеорад ин ҳолат. вазъияти хатарнок аст. фурсати беҳтарин. зарба ва гол. ҳисоб 3-0 мешавад. эҳсони панҷшанбе тавонист ки бори дигар метавонед бубинед мавҷи дуюми ҳамла чӣ гуна хуб ба роҳ монда шуд. мо рӯзи зарба тайёрӣ мебинад ва бубинед ки рост дарвозаи моро ба нишозат дода шуд. зарбаи ӯро мебинем ва ҳисоб дӯстони гиромӣ 3-1. инҷо дар маҷмӯъ ҳамдигар нофаҳмии бозигарони мо махсусан гузашт. таваҷҷӯҳ кунед. он қадар баланд зарба иҷро нашудааст, аммо туп аз болои девори дифоӣ ғалаба шуда шуд. ҳамин гуна бо пирӯзиҳо идома ёбад. бо ҳамин дӯстони гиромӣ нахустин бозии байналмилалии рафиқона бени дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Ҳиндустон ки дар моҳи сол ба нақша гирифта шуда буд хотима ёфт.